Сенсация. За месяц Истама заработала миллиард. Мать-одиночка из Душанбе боролась с бедностью. Ей посоветовали телеграм-канал Национального. бонки миллии тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки вақтҳои охир дар сомонаҳои иҷтимоии фейсбук, инстаграм, ютуб, телеграм, вотсап ва сомонаҳои дигар рекламаҳои бардуруғ оид ба иштирок дар лоиҳаҳои газпром инвест, алиф инвест, тесла икс илон маск, FX стандарт, ҳалиял, мустаҳаб инсайдер, маблағгузории исломӣ ва боз гӯё бо дастгирии чандин шахсиятҳои бонуфузу шинохта эълонҳои гумроҳкунанда инчунин муроҷиат ба ширкатҳои адвокатии қалбакӣ дар бораи баргардонидани маблағҳо пахш шуда истодаанд. Аммо дар асл таҳиягарони ин гуна рекламаҳо то имрӯз ба таври қаллобӣ маблағи садҳо нафар шаҳрвандони кишварро бо сабаби ноогоҳӣ ва зудбоварӣ тасарруф намудаанд. Бинобар ин аз шаҳрвандони муҳтарам хоҳиш карда мешавад ки ба ваъдаҳои дурӯғи қаллобон бовар накунанд ва умуман вориди чунин рекламаҳои бардуруғ нашуда маблағҳои худро аз даст надиҳанд.